Салом алейкум, бародарҷонои ман, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Ин видео аз мошинбозори Душанбе омода шудагиай. Фақат дастгирии шумо чиай? Обуна шавен Автолайфда, дар видео ба мисли ҳамешагӣ лайкҳоро бизанед, фидотони нарху наво бинависонед. Иҷара дидестен, иҷа Автолайфай. Бисёри бародарҷонои ман пуликораш надоштанд. Марамат, барои Киа Спортаж ҳамаи мошинода омадагиай. Инчунин барои Опелои шумо омадагиай, поликои оригинал. О, пелдоро, зиқ нашинед, барои шумо ани овардагием. Хуб, доставка цвети сия дорау хати сар БМВ да баъд на хели пули кӯмагия. Ина резина, на чи пластмасс резина, ина ТТПш мегана, ки номша неки оригинал поликоанио барои Кемри, Карола, хоб, Хундай Туксон, Хундай Аванте омадагиай. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ҳаста. Инҷа дидем, ҳама ин барои шумоай. Фақат Автолайф дабиё. Ина кай берӯз бо мошиноро арзон кард мардум. Мошинои вагона, Хундай Соната 2011 сол, Корея, объёми ду қад, 115 ҳазор сомонӣ. Хоб, панорамаи потолокаш, так, бесключевой доступ дора, старт-стоп, ҳамаш қоидавия, салон сиё, кожа. Ин Сонатора, Кия К5. Ина К5, иш солш ба филм 11 ҳай. Ирам 115 ҳазор, 115 охирша. Ина салонаш. 88 4 так 388 013 буда. Соната ина 2011 будро, иш ҳам 115 ҳазор сомонӣ. Ами харидори конкретный боша, бо ягон чи муомилашон мекунам. Иш андроид дора, задний камера, панорама потолокаш, старт-стоп, салон кожа, ҳамаш қоидавия, объёми хати вагон. Ина якта, хуб, дута Кия К5, инаи Соната хати Сантафе дора, уҷа Аванте дошт, шавна савдо кардам. Ҳай, бо коми маъқул меша, номи Автолайф гап занем, арзон тон мекунам, метам. Мерседес сечка, бардора, десин қоматча даҳазорум ай солаш. Хоб, ҳуҷҷат, утилизация ҳамаш солона кадагай, тонировка ҳамаш. Як тамошо кунем мошинчара. 65 та мега, ягон як чинимчи арзон мешава мега. Конкретный харидоро занг бизананд, муомила мешава. Як тамошо кунем мошинчара, десин. Салонаш, салонашам тоза, кишрӯай, краскашам зур. Даҳазорум, объёми диққатия, бародаро. Чашкош я бур бинен, бинен чӣ хел тоза кишрӯай чашкош, десин. Гази еврочорам дошта. Ягон ҷош ягон чи неста, запаскаш хати, газшам нав задаге мега. Ҳуҷҷат пуҷҷат ҳамаш сол наифтум, ақибош ручнояй. Хоб, пешош электропакет, коробкаш механик, кондиционер чӣ хел авҷи, кондиционераш кор мекунад 100%-ай. Аз салонаш тоза, хушрӯ, потолокшам ягон ҷош кандагӣ, хиркадаги ягон чи надорад, зури бад. Чӣ хеле гуфтум, 65 та мега, ягон чи як муомила меша мега. Фақат харидоро занг занед мега. Номро табгоҷи: 917 65 65 78. Ямарамад занг занед, чахчах кунед. Баъз 2107, бародаро, нигоҳ кунед қоматча. Саб сафедак, 2005 сол, инжектор. Хоб, чор диска балони нав дора, нигоҳ кунед дискачоша, гандаи бад гуфтаиша. Як салонша бинед, салоншам беҳад тозакай. Бинед, чехолои кожаный. Бо таҷика буда. 1-2 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Нархи боша бинед. Бачакҳое ки советский айкунанд вариант. Ин ҳуйшави дарошам зур. Ёкунед. Подлокотника чанқай мешинӣ, бовар кам, роҳат када мера. Инҷа рушник пушник ҳамаш нича кадагӣ. Потолок. Инҷа чи ҳам доштай? Видеорегистратор. Дидин? Ҳамин номрон таға. 912 52 03 4 та 1 30 500. Чанд та гуфте сираҷи? 28 та. Мега бо муомила мешава? Бо муомилаи созура. Занг бизанед, чах-чах кунед. Toyota Belta бародаро, 2007 сол гуфти яка. Объёми 1.3 хати. Номрош бинед. Хоб, ҳуҷҷатош бу чи дега? Номерош падарка. Касе мегира, ҳуҷҷат мекуна, ҳаш мекуна, мегарда. Дарои пеш бесключевой доступ дошта. Салонаш. Мошинчакҳои зуран, камрасход, майдак. Яқи бошам бинед. Мекунед яқи бошам электропакет будай. Охай берун майда метавонад ки дарунаш кашоди хушро инанд. Ду та дари пеш бесключевой доступ дорад, 4 та электропакет, коробка автомат. Хоб. Яъне нигоҳ кунед, старт стоп дорад, монитор. Состояние зур. Чанд та гуфте сира таға? 80,000 бо муомила. 80,000 мега ака бо муомила мешавад. Ягон камбудӣ надоштай. Хоб. Номро табу таға. 4 та 1 4 та 1 34 34 819. 819. Намарамат занг бизанем бародаро, бо чахчах кунем. Кемри ду бародаро 2011 сол объёми 3.5 қати сасани балнушам бад нест. На салонаш чухолои чорфасла задагӣ будай. Ҳақча боша як бинед. Электропакет. Чорта электропакетай, мультирули тарафа дора. Хоб, коробка автомат, автопилот. Калидай, ина салонаш тоза, аки хушрӯ. Люкам дора. Яксад чанд та гуфти ака? 140 та. Номрот ҳамаги ака? 93 129 96 96. Занг бизанед, чахчах кунед, муомила ҳам мешавад. Toyota Wish бародаро, 2012 сол, объёми 1.8 хати. Як тамошо мекунем. Ҳамаш солона гуфти, на таға? Ҳамаш солона кадаги тайёрай, тонировка, ҳуҷҷат. Ҳамаш на воздухай мошин. Ина системи балоншо як бинед. 4 диска. На салонаш. Бош, краскаш зур. Задний камера ҳам дора. Нахи боша як бинед. Электропакет, ина стенои дополнительный ҳам дора, серада будай. Чорта электропакет, коробка автомат, монитори Android задиянша. Салонаш кушоди хушрӯ будай. Чанд тафта сират аға? 100 000 меге. Бо муомила мешава охи, Номрод? 557 557 4 та 7 91 ам хел. Намарамат каз замақулай занг занен. 100 та мега бо муомила мешава. Ин ҳамин састениша. Намарамат занг занен чақ-чақ. Мерседес бардора 204 кузов 2011 сол объёми се хати. Як тамошо кунед мошинчара. Састени балонош. Салонаш. Хоб, вақти бошам як бинем. Задний камера ҳам доштай, нолгакошам хушрӯ. Хоб, тонировка. Электропакет, кожаный салон. Дарои пеш бесключевой доступ дора. Регулировка боковой, сенёш лифт, мультирул, автомат, монитори Android. Ҳама тарафа барои чӣ кардагиам мошинчара. Кожаный салонай, люкам дора. Чанд ҳафта сайрат аға? 120 мега бо муомила мешава. Номротона бигӯем. Номрои телефон. 500 500 50 50 40 40 50. Ина марҳамат занг бизанед, чахчах кунед. Бо муомила мешава.